Чашмои ҷодугарите зардинай ма дига биде бадрашки ма бачия вол задам биё нигаке арӯз хатияр касам арӯз да ҳарқи чокам қарки рашки ҷанки майли неки мара ба ҷоки мумкин хид нишонтии битира задам байни братом ту ҳақ дори ҷудоида неки мара на парто мефаҳмам ичи надиди баи парени алкаши дарӯз да дилит раш бид арӯз чашмот ба ашк бид гӯши хонада набро чое рафти мара пирситида мумкин нест қати дугона ҳамсинфаам курсит рафтан ягон ҷо ҳар праздник барои ту мотам бид дидани яшки чашми ту барои малом кам бид идофтида гирята намегум ки золи ту гиря ки ҷонам гиря ба гиря дилта холӣ ки ай хандаи ма метам та гиряи тоқ агит хубай номи ман нарафай дилат берам да дрони хунмай ма медонам гуноҳ ман номардона ошиқат кардам аввал да гапи ширин нақзиди яқоратат кардам дониста ки меси нақзиди маҷбури дидам баром гиря кадести ғар кади ман сархам накардам ман напирсидам бахшиш какта запалошитат кардам рафт мият дигариш моҳ гузашт ҳафта гузашт аждат кади хабарам нашид баъди ти ягон таранги ту дига дабарам нашид не намешава бету и хулоса яъни қашон телефона гизангиш за ақаллан як дақиқа ба ёд оварда корота ҳамнози нигоҳота баъди 151 тароза хандоота шабай фаромӯш нашаванда то саҳар бедорӣ сивдания балица да прогулка парки рудаки шаве ки шофёри подкафи маву то битфарид маву ту қафода шамол муҳои ту дару мепарид ту медонӣ кадом фери тира надора ягон кас баъди гиряҳот ба як мачак дӯстам медорӣ бо ман занг задам барои бахшиш пирсӣ телефонашда неки хабари туи шомат зангиш наза шукадай